Салому алейкум бародарони азиз. ҳозир мо барои шумо як чиз нишон доданем ки бо Сбербанк, бо картаи Сбербанки Россия метавонем аз шаҳри надидена аз шаҳри Макка, дар шаҳри Макка пул синимат кунем. Ина ҳозир моро ёрдам мекунад нишони Анвар. Мепурсем ки банкомат дар куҷо аст ва чӣ пул синимат кардам дар кор. Ина мистранаи одамои басавод мепурсем. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Where can I give money? What's this? Thank you very much. Ина бародарони азиз, ҳоли нагуфта аллакай мо дидем ки кеш айҷо метавонем пул гирем. Ана дидам. Ина бародарони азиз, бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ана инҷа барои пул метия ё ки пул мегирай? И пул наметия. И фақат пул мепарзе, перевод мекунӣ. Ина и пул метия. ҷое ки нигаҳ ки ҷои пултӣ дора. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ана ба ман инҷа чӣ хеле мефаҳмем ки чанд қайри русӣ, чанд қайри чӣ мешавад? Ана ин рақамҳоро мо сарфаро намерам 1 2 3 а? Ана бесуду. Ҳозир бе ман карта мезанам. Биё ту кадом шакар мезанам, ман карта мезанам. И чӣ мегаи? Чӣ мега? Бо мо пул синимат кунем. Кани русӣ, Russia. Хай биё English. Turkish нест. Ин англисия. Охир русӣ неста? Ҷа меган интихоб ки кадом забон барои шумо дар кор мешавад. Хай мо гирифтем англисӣ. Continue. Чӣ мегаи? Англисия ку англисия хидмат. Хай таваккалш ба худо бисмиллаҳ. Cash reserve balance no cash. Checking saving credit default. Ирек нафаҳмидем. Ту забони арабиро медонӣ? Камтар ту бизан ва араби. Мефаҳмӣ? Ё форсиро медонӣ? Не форсия медонам, ак форсия хишам. Барои ки ин забон форсӣ дорам. бояд биё форсӣ бизан. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Боз бидоземаш. Диккил дига. Sorry, can you help me ask why? It's Arabic. English. Ина чӣ мега? Урду, арабият. Арабият, French, Indonesia. No. Rusi. Yes, okay, Arabic. Give us money from this card. Yes. Okay. I can. Okay, and اوكي استمرار how can we give سحب نقدي علامات money to give money? دي يا ريت فاتح. How much? For example, 3 yes, 300. 300. 300 no. Yes. 500 500. Ne buraya akma? Yes, 500. نعم. Thank you very much. What's your name? Assalamu alaikum. Pul nam omad ko? Переводиш ка чикориш кардӣ? Не, поли суд гӯяд. Машаллоҳ, ина бародарони азиз, пула гирифтем. Ана Ида чанд сум задӣ ту? 5000. И 5000 чӣ дарои кардани? 5000 надоре кам. 5000 русӣ ба 5000 меша. Ҳозир сарф мекунам. Чо? 500 сум мегӯяд. 500 3000 дена? Хаб я 3000 один надам шофер. Куда папа? Не, охи. Can you help us, mister? We have to give money. Card I put. No card, card. One. Okay. Arabi. Just send me. Hazır 3000 lira bigireyim. To give money. Three. صح انا Yes. عادي جاري توفير Money to give. عادي Acı. how many 3. 300 ريال Yes. 300 riyal. هذا حسابك Not enough money. كان يتناول عملية تريد عملية أخرى
Love your money. Okay, 100. خود زمینش کوکا گیری کن. از زیاده کن. پول نرسیدی سمیده برام کن. Mafi. Thank you very much.